Чой дам кардам, хонаро руфтум, акам барам либосама пӯшум, мактабта дер накардам, то мактаба кати акам барам. Ханта бизан, бачаҷон, тез ки дер нашавад. А, ошаҷон, боз саҳари рӯз хати ҳамо ҳавли рӯя. Ман шуморо 10 бор гуфтам, биёли келин айхоб мехеза, худаш мерова охи. Е, бачам, то келини ман айхоб мехеза, ки рӯз бегоҳ мешавад. Хонаи одами зинда як кас медарояд. Хола, як ҳаёт шумо аз ман розӣ нестен. Корбортон фақат ҷанг андохтан аст. Агар ки ман маъқул набошам, келини таби дилатонро дар вақташ хуш мекардед. Э ҳа, и забон дароз шуда ку? Ҷои зару зеваре ки ба ту масраф кардан, падару модарат ба ту одоб меомӯхт намешуд. Эҳтироми калонро ба ҷо овардан аз 100 тангаву тиллои туда қимат фаҳмидӣ. Имрӯз маҳз анами хеле одобу рафторое аст, ки қади роҳ пури духтарои беҳаёву бешавҳар шуда, фаҳмидӣ. Падару модари имрӯза кай парвои фарзандоро доранд, ки ҳаёти ояндаи духтарои онҳоро чӣ интизорад? Ту ба падари ман чӣ кор дорӣ? О, ҳами падаратро эркаи хонадонаш карда, бехабар аз он ки эркагиё дар хонаи шавҳараш ба кор намеравад ва ба ҷое ки ҳозир падари ту раҳмат шунава, ба ин одобе ки тура дода лаънат мешунава, фаҳмидӣ? Ҳаракат ки дар ҳаёт падарат раҳмат шунава, фаҳмидӣ? Ёсуман, биё мактаб раем, дер мешавад, кор да дер шид мада. Майлаш, ошаҷон, зиқ нашавӣ, ҳамаш хуб мешавад, кор раем ки дер мешавад. Майлаш, сумкат канӣ? Аллакай да мошина. Хоб, ошаҷон, барои худо нигаҳбон. Ҳа, хола, ба субҳи саҳар ба мақсадат расидӣ, а? Алло, оча, гапо ҳамо гапо. И саҳар и кампир бо кори кардагиша кард. Оҳ, и хуштомани дуруябози ту ҳеҷ хушбахтии шуморо чашми дидан накард ки накард. Кор гуфта мемурад. Кош ки ин кори дунё тамомшавӣ дошта бошад. Оча, худатон биёен, масъалаи мара қатъии кампир ҳал кунед. Ё худам мебром мерам. Не, ту ягон ҷо набиё, ман худам ба сарта мебиём. Ман дигар намемонам, ки ту дар вай хона як дақиқа истӣ. Фаҳмидӣ, духтарҷон? Ҳозир мебиём ман. Майлаш, тезтар биёен. Хоҳарҷони ман, дарсакота нақс хун. Муаллима чизе мега, гапша гӯш ку, хоб. Ҳаққи устод, ҳаққи муаллим аз падарда болои, бачаҷон. Дарсакота нақс хун. Дарс ки тамом шид, рост хона биё, хоб? Бачаҷон. Акай, салом алейкум. Як 300 уна сар гумозӣ, барои як бо 20 дошта бин, як бо камш мегирем, ҳар ма бо қабул барои қабул. Ягон камбудӣ не? Не, ягон камбудӣ не. Магазинро тақсим кардем 300-таи. Ноҳияда 500-таи тақсим кардем. Ҳа камтарак шикоят кеса барои камтар додестимшон. Леки кӯшиш мекунем, ки бо зиёдтар бай кунем, на мақсад. истеҳсол кунем. Бача, шуда ҷой. Як соат шуд гап нестам. Бовар кун, ака, ин саҳар ай хона мебуроям, ин вақти хуш қати буромадӣ бо кору бор дига айда. Ин баъзе ҳамин зано як характере доранд, ки ҳамин мардака ки ба вақти хуш ай хона гусел кардӣ, кор дига мешавад. Бародари азиз, ман 16 сол зиндагӣ дорам, як камбудиҳо мешавад, як проблемаҳо мешавад, ки илоҳи тавба. Чӣ проблема дорӣ? Чӣ проблема? Ки проблема чӣ кардам, хона мебурои, келин қатиам модар ғир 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 ғир. Ки падарои ҳозира ҳамун духтарчата ки шавҳар дадоди, аввал тарбия ки хуштоман ба ҷои модар ай, хусур ба ҷои падар ай, иззати шавҳари хусуру хуштомана ба ҷо биёр. Ҳеҷ бовар кунам, мебурои ай хона дигар настроени нест. Ҷон, баъде ки духтар ай хона ман ака ман насиҳат намекунам, аз таҷрибаи рӯзгори худам мегӯм да. Баъд духтар ай хона биромад, ку хонаи шавҳар омад, ака бародар азиз кӯшиш мекунӣ ки дили модара биёӣ, дили занта биёӣ. Ба барои камтар як проблем бихезӣ, агар ҷанг кашмакаш кунӣ, на фақат дар корхӯра, дар саломатӣ дар ҳамин чиз зарар мекунад. Вақте ҳаёти шахсии инсон хуб набошад, ку ягон чизот намефурад. Барои ха кӯшиш кун, насиҳат кун, ки ягон проблема мақсад нашава, фаҳмидӣ? Акай Умар, ман шуморо фаҳмидам, мардако бояд, мо мардо бояд занҳоро тарбия кунем. Но бози ман падару модарро гунаҳгор мекунам, ки падару модарои ҳозира баъзеш фарзандоро тарбия намекунанд, чӣ писар, чӣ духтар. Модарои мо вақт гандум медаравиданд, нон мепухтанд, замин кишту кор мекарданд, бо иззату ҳурмати хусуру хуштомана мекарданд, иззату ҳурмати меҳмонора мекарданд. Ҳозира келино стиральный машина, либосакора мешувам, нони тайёра мебиёрем, ҳама чизи тайёра мебиёрем, хӯрда хоб. Ба замини бо иззати ҳурмати хусуру хуштомана кунад. Баъзе падару модаро вақти хостгорӣ меравӣ, ани қадар қалин биёр духтари мада. Қалинга пурсидан метонӣ. Фарзандта тарбия карда наметонӣ, ки бачаам вақти шавҳар кардӣ, иззату ҳурмати хуштомана ба ҷо биёр. Саати 4 саҳар хез, намозакота хон, ҳавлинора рӯ. Як кас аз дари хона дуромад, я раҳмат гӯяд. Ба ҷои ин гапа гуфтан тарбия нест. Хайр, худо ҳидоятшон кунад. Давраи мо камтар мушкилтарак буд, ин давра хеле хуб шудага. Шароит ҳама ҳаст, камбудӣ нест, тарбия нест, тарбия нест, одоб нест, акаҷон. Ана барои қаболҷон кӯшиш кун, ки фақат вақти хуш бошад, зиндагӣ нағз гузара, фаҳмидӣ? Занг задам. Алло, лабай. Бо ин кампир гап зада намешавад. Хай, худам паррандаи бегуноҳ нести ба хиёлам, а? Омадӣ, омадӣ. Наомадӣ, ман рафтам. Ҳозир мебинам. Гӯшбини ака, хай шумо корра дидан гиред, чӣ камбудӣ мешавад, ман бегуноҳ соатҳои 14 мебиём боз. Хоб, масъалаи крышко проблема нест, ҳалш мекунем, шумо корра серьёз набинед. Иншолло ҷое да мешинӣ, худо хоҳад таъриф кардесиям, ки оби газила яке аз беҳтарин обҳо аст. Хоб, ака, хайр буд. Хата хушки тафти хишки, фаҳмидӣ? Худоҷон, гузашта шинед. Ҷавонанд, беақлӣ карданд. Ҳамаш хуб мешавад, мегузарад. Осия шидӣ? Либосата ҷамъ кардӣ? Боқимондааш садқаи сар. Биё тез кун. Худоҷон, Осия ягон ҷо намеравад. Шумо ба ҷои духтаратонро насиҳат кардан хонаи ӯро вайрон мекунед. Ману шумо дар вақташ келинҳои бегуноҳ будем. Ана ҳамон модарони таҷрибаи зиндагӣ дида буд, ки мо ба ин рӯз расидем. Ҳа, рост мегӯӣ. Яке модарои пеш писарошона қатӣ келиношон ҷанг намеандохтанд. Духтари ман ки гунаҳгор аст, дигар дар ин хона намеиста, фаҳмидӣ? Худо, Осия гунаҳгор нест, ман гунаҳгорам. Агар дар вақташ гандум мекоридам, имрӯз ба чунин ҳол намерасидам. Чӣ? Чӣ гандум? Эй Худоҷон, дар вақташ ҳусну ҷамоли зебо доштам, ки ҳама ҳаваси мана мехӯрд. Падару модари доранда доштам. Дар хонаи шавҳар фақат гапи ман бояд гап мешуд. Хуштомана писанд накардам. Фақат хуштоманам дуои бад мекард, ки илоҳо аз фарзандонат бинӣ. Ана ин дуои хуштоман аст, ки Худо имрӯз ба ман чунин келин насиб гардонд. Ман аз келинам гиламанд нестам, ман аз худам гиламандам, ки дар вақташ иззату ҳурмати хуштомана ба ҷо наовардам. Имрӯз аз келинам дида истодам. Холаҷон, маро бибахшед. Ман ҳеҷ вақт намехоҳам, ки шумо дар ягон келини ганда бошам. Ман намехоҳам, ки ин рӯзо ба сари ман биёяд. Очаҷон, дигар дар зиндагии ман кордор нашавед. Ман дар ҳама зиндагии пастию баландӣ тоқат мекунам. Пурсабр мешавам. Дилотонро холӣ карден? Кира нигоҳ дорем? Як оша тайёр кун. Ош чӣ шид? Як дақиқа тайёр мешавад. Хайр, холаҷон, раҳмати калон ба ҳамин духтари калон кардагитон. Як тайёқи дига қош мекунӣ, чашмора бинем. Насиб кунад. Хадаҷон, ҳамин мегӯм, хонаи телефонбурора Худо бисӯзад. Ҳамин зиндагӣ духтароро ҳозир ҳамара ҳамин телефон месӯзонанд. Ҳамаи гап хабара ба ҳамин телефон мерасонанд. Хадаҷон, ҳамин телефони Осия ҳамин рӯзу соат дақиқа аз они шумо. Ман дар дасти Осия дига ба ҳудаю беҳуда телефон набинам. Фаҳмидӣ, духтарҷон? Пушта ба зиндагит гир. Ҳазор раҳмати калон, холаҷон. Ай ҳамин рӯз иборатан морам дига ҳеҷ кас занг намезанад, дар ҷои қатӣ ки чӣ кор карда гаште. Морам озод. Раҳмати калон. Офарин. Холаи маята. Хоҳаракони азиз, аз бузургонамон шунидаем: чор пиру чор такбир, падар, модар, хусур, хуштоман. Умр гузарон аст. Рӯзе мерасад, ки шумо низ хуштоман мешавед. Дар иззату ҳурмати онҳо ҷиддӣ бошед.